салом алейкум дӯстони азиз, умедворам ки ҳамаи шумо созен хубен. Инак боз ба як комментарияи дига ҷавоби худро мегардонем. агар нафаре духтари хоксорро бо либоси оддӣ хоб бинад, хабари хуш мешунавад. духтарро бо либоси ношоиста хоб дидан нишонаи шунидани хабари хуше аст, ки сабабгори амалҳои ношоиста мегардад. духтари лоғар дар хоб ҳаяҷон ва камбағалӣ аст. мард духтари урён хоб бинад, дар тиҷорат ӯро нобарорӣ интизор аст. рафту мард муътақид бошад, ки он духтар бокира аст, дар тамоми корҳояш муваффақ мегардад. рафту дар хоб духтар ба пиразан мубаддал гардад, ин ба беҳтар гаштани сатҳи зиндагӣ ишора мекунад. духтари хурсанду хушҳолро хоб дидан аз шодиву нишод дарак медиҳад. духтари бадҷаҳлу бадтақворо хоб дидан аз хабари баду ташвишомез шунидан дарак медиҳад. себ дар хоб ҳамчун касбу кор, музди меҳнат ва ташвишҳое таъбир мегардад, ки инсон бартараф кардан мехоҳад. барои савдогар себ тиҷорат асту барои деҳқон замин. нафаре ки дар хобаш себ ба даст оварда истеъмол мекунад, дучори ташвишҳо мегардад. себи ширин ҳамчун маблағи пулӣ бо роҳи ҳалол ба даст овардашуда таъбир мегардаду себи туруш нишонаи даст ба гуноҳ задан аст. чидани себ дар хоб маъное аз шахси наҷиб, маблағ ва миннатдорӣ ба даст оварданро дорад. миқдори начандон зиёди себҳо дар хоб нишонаи ба даст овардани каме маблағ аст. марде ки дар хобаш дар масҷид бӯи себро ҳис мекунад, барои худ завҷа меёбад. зан агар бӯи себро дар ҷамъияти дигар одамон эҳсос намояд, обурӯву нуфуз ба даст меорад. зане ки дар хоб себ истеъмол мекунад, писари зебое ба дунё меорад. дарахти себ ҳамчун шахси боимону ба халқ наздик таъбир мегардад. дар хоб ниҳоли себ шинонидан маънои сари сағираеро сила карданро дорад.